салом алейкум мухлисои беҳтарини савту наво ва кинофилмҳои тоҷикӣ. ҳамин ҳозир даним ҳамин ростига мухлисо видеоро тамошо мекунед, намефуратам ки дар ҳамон видео то ягон полза, то ягон фоида набоша шумо дастгирӣ намекунед. моро дастгирӣ мекунед, мо баҳри шумо филмҳои беҳтарина пешкаш мекунем. Хусрав Сафаров додари мо якчанд муддат ҳамкорӣ дошт. дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали бародари мо Аҳлиддини Фахриддин. мо ба хулоса омадем ки баҳри мухлисои бародар як рози дидишмонем. марҳамат як бор ба мошино шинос шавен, ба далчи маълумотам мерасонем. ҳама каса тамошо кардем абзори мошиноро. ин ҳами шоҳҷоизаи мо Lexus RX 350 2015 сол рестайлни. касе ки бо мошина мефаҳма, маълумот дора, медона ки чия мақсад Lexus 350, марҳамат, ана иш бошад Lexus 350 2008 сол. ин ранги чайкаи бародаро, ин як примерно як сол дасти ма дабуд, на ира худам истифода бурдагӣ медонам чӣ калияд. ҳамин одама бигира бигреза, агар успед накунӣ тамом. ин мошин барои ман набуда, агар нетез мерафта. Любителои BMW F10. боз дар ҳамин айни замон ҳаста ҳам духтаро, ҳам бачаҳо, ҳамаш любители F10 шудагиай. бародаро, мақсад касе ки бо мошина мефаҳма, F10-ра медона чи ай. ина бо иҷа ҳастай Mercedes 211. ин 211 хеле ягон чалака-палака нестай бародаро. ишам мошини худмонай, дасти худмондай мегардем. мақсад ана дарбози мо обши 171 дона призай, чихел десен 4таш мошинай. ана 30 айфонай, айфонои 13, 14, 15, 16, хулоса 30 дона айфон. плюс та 1 миллион рублда конвертори пулӣ ҳастай ки ай 100 000 сар мешавад, пасти пастиш 5000 рублай. бародаро, атака мекунем, ҳама каса мақсад дастгирӣ мекунем бародара. финалда худи шумо миён иштирок мекунед мухлисо. худтон анаму капсулаи ҳастае ки айдурин аму лататром худтон мегирен, худтон мебурорен. ин бозӣ барои шумо ай. количество билети мо бисёр нестай. ина чӣ хеле ки дидесен, ин ҳаминҷа ватсапи номераи Душанбе Сити ай. пула дар ҳамин Душанбе Сити ин ҳамин номерои поён дар нависагӣ ай. роӣ мекунӣ, чекта дар ватсапш роӣ мекунӣ, билети ту мерава. ман мехоҳам ки то ҳамин филми мо тайёр шидана финалам якҷоя бигзара, бо чӣ хеле истироҳат карда филма тамошо мекунем, ябора бо як тӯҳфаи дигара соҳиб мешавад. касе ки намефаҳмад тарзи билет харидана, билет роӣ кардана, ватсап да салом бинависа. номерои ватсап бародарои азиз 907 46 19 19. ҳам ватсапай, ҳам Душанбе Сити. ана ногуфта намонад, нархи чиптаи мо 1000 рубл. 10 дона мегирӣ, якта падаркай бародаро. якдигарда падилитса мекунем. худат билет гирифта натонӣ, ягон ҷуръатай метавона гирифта. зинда бошем, сарбаланд бошем. филми нави ма бо номи Хонадомот беҳтарин филмай мебурояд. спонсори анами филми ма маҳз худи шумоен мухлисо. ма дигар ба ҳамеди ягон кас намешам. ай шумо намонам мухлисо, шербачаҳо. зинда бошем. хайр.